Шаҳрванди Тоҷикистон Парвина Саидова дар номинатсияи Miss International 2016 дар озмуни зебоии Miss World Beauty ғолиб шуд. Маросими ҷоизадиҳӣ шаби санаи 5 ноябр дар шаҳри Остонаи Қазоқистон баргузор гардид. Оид ин маросим Саидова дар саҳифаи худ Instagram хабар дод. Дар озмун 120 моделҳо аз кишварҳои гуногуни ҷаҳон иштирок карданд. Дар инҷо бояд қайд кардан зарур аст ки аҳолии Тоҷикистон мусалмонанд. ва чунин ҳолатҳо дар шуури онҳо на ин ки ифтихор, балки шармандагист. Чунки зан аз нуқтаи назари ислом яке аз муқаддасот ба ҳисоб рафта, тана ва зебогиаш аз нигоҳи бегонагон ҳифз карда мешавад. Мушоҳидон қайд карда мегӯянд ки чунин чорабиниҳои фаҳш, махсус аз тарафи хориҷиҳо барои ҷалби муслима духтарон гузаронида шуда, соҳиби ҷоизаҳо мегарданд. Ҷолиби диққат аст ки дар якумин озмуни зебогии байналхалқӣ, ки санаи 3 июли соли 1932 дар Белгия шуда буд, ғолибиятро Кариман Холиси туркзан ба даст оварда буд. Баъд аз он ки давлати усмониҳо сарнагун гашт ва ҷои онро давлати секулярии Туркия бо сарварии Мустафо Камол ишғол намуд, иштироки занони муслима дар чунин маъракаҳо мумкин гашт. Дар воқеинномаи таърихӣ баромад яке аз ҳакамони чунин маъракаҳо сабт шудааст, ки додани ҷоизаи барои муслимазан чунин маънидод мекунад. Муҳтарам аъзои ҳакамон, мо имрӯз зафари аврупоро ҷашн карда истодаем. Зафари насрониҳо. Исломе, ки 1400 сол дар ҷаҳон ҳукмронӣ мекард, ба итмом расид. Ӯро насрониҳои аврупо нобуд сохтанд. Бале, дар ин кор ҳиссаи Амрико ва Русия низ ҳаст. Охиран ин зафари насрони хост. Намоянда аз муслима зан нозанини туркҳо Кариман дар назди мо бо либоси обози ҳозир шуд. Мо ин духтарро ҳамчун тоҷи зафарамон қарор медиҳем ва ӯро маликаи зебоӣ интихоб менамоем. Фарқ надорад ғайри ӯ зеботар вуҷуд дорад ё на. Мо имсол маликаи зеборо интихоб намекунем. Мо имсол зафари насрониятро, зафари аврупоро ҷашн мегирем. Абирай Султон Сулаймонӣ, ки як вақтҳо ба фаронсагиҳо рақсиданро манъ карда буд, имрӯз дар назди мо бо либоси обози ҳозир аст. Ӯ мехоҳад ба мо писанд ояд. Оре, ӯ ба мо писанд аст. Бо умеди он, ки ояндаи мусалмонон низ чунин мешавад, мо нозанини туркҳоро маликаи зебоӣ интихоб мекунем, вале қадаҳҳои худро барои зафари аврупо мебардорем.